ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. дӯстон, инак турнири UFC 264 ба анҷом расид ва ҳамаи кор каме ором шуд ва чӣ хеле ки ҳамамон медонем, шаби гузашта Конор дар муҳориба бар зидди Дастин Порье пои худро шикаст ва ин саҳар ӯро ҷарроҳӣ карданд. ҷарроҳӣ 3.5 соат идома дод ва айни замон Конор Макгрегор дар беморхона қарор дорад ва ӯ аз беморхона видеообрашение карда ба мухлисон ва Дастин Порье муроҷиат кардааст. биён суханҳои ӯро гӯш мекунем. салом ба мухлисони муҳорибаҳо, бо шумо Наториус. худи ҳозир аз утоқи ҷарроҳӣ баромадам. ҳама чиз аз рӯи нақша гузашт, ҳатто беҳтарин. худро беҳтарин ҳис мекунам. дар пеш 6 ҳафта бо чигаст ва мо бармегардем. мехоҳам ба мухлисони тамоми ҷаҳон миннатдории худман расонам барои дастгирӣ. умедворам ки шоу ба шумо маъқул шуд. ҳамчунин ташаккур ба мухлисоне ки дар майдони Тимобайл буданд. якум раунд беҳтарин буд ва ман мехостам ки то дуюм раунд рава ва бинем ки кадоме аз мо сахттар аст. аммо табиати тиҷорати мо чунин аст. маро устахони калонии поям шикаст ки бояд ин кор намешуд. Дастин, ғалабаи бемаънии худро чанд қадаре ки метавонӣ ҷашн гир. ту ягон кор карда натонистӣ ва дуюм раунд ин чизро исбот мекард. ма ва дастаи ма ҳамаи корро мекунем. чангу хоки худро метаконем, ба по мехезем ва боз ҳам беҳтар бармегардем. ба пеш. дӯстон, Конор Макгрегорро ё бад дида мешава ё дӯст дошта мешава. ҳаст баъзе одамое ки ӯро бад мебинанд ва ҳаст баъзе одамое ки ӯро дӯст медоранд. аммо бинем ки ӯ чӣ гуна худро пеш бурда метавонад. дарҳол баъди ҷарроҳӣ ӯ чунин муроҷиат кард ва ҳамчунин баъди муҳориба интервю дод, дар ҳоле ки дигар ҷангоҳаро дар чунин ҳолат гап задан намехоҳанд. не ки дӯстон, ман фикр мекунам ки вақти ӯ гузашта истодааст. стили ӯро аллакай ҷангоҳарони дигар омӯхтагианд ва бисёр роҳҳои шикаст додани ӯро медонанд. дӯстон, ба фикри шумо ӯ дар ҳақиқат боз баргашта ва баромад карда метавонад ё не? метавонед фикротонро нависен, дар канал обуна шавен. то боздид, хонаободу сарбаланд бошед.